ман як ширкат мисол кор дар омадам ва ё хостанд ки маблағ биёр, мо мисол коритро пеш мебарем. ман хостам ая дӯстам маблағ гирифтам, ӯ дӯстам маро кӯмак карду, ая дӯсташ гирифт, мисол ба маблағи на чандон мисол зиёд буд, ба маблағи 1200 сомонӣ буд гирифт ва ман муддати 2 моҳ аз ӯ хоҳиш кардам ки маро вақт диҳад ки ман кор карда вайро баргардонам. камтар дар мобайлмон проблема шуду, баҳс рафтем, вай хост маро ки ба маҳбас кашад. гуфт ман агар пули маро надиҳӣ ман туро ба маҳбас мекашам. дилам бовар намекард ки маро ба мисол маҳбас мекашад, лекин хай бурд маро дод. вақте ки маро ЭВС бурдан, ман 4 рӯз дар ЭВС фақат ман гирия кардам, фақат маро дилтӣ мекарданд, тасаллу медоданд, озод мешавӣ, ту зиқ наша, мебироӣ, ин ҳами маҷлис тамом шава мебироӣ. вақте ки 4-ум рӯз шид, гуфтам биро, ман хурсанд шудам ки баромадам ки дар даҳани дари мисол ЭВС як мошини ки одамҳоро ба СИЗО мебаранд, маро ба қатори ҳамоҳо, ман тоқа як худам будам аз занҳо, дигар ҳамаш мардҳо буданд. ман ба қатори мардҳо савор шудаму ба ноҳияи шаҳр ба мисол адери СИЗО як омадам. вақте ки ман дар омадам, СИЗОро дидам, бисёр тарс дар дилам вуҷуд омад ки маро мезананд. дар як камера мо 17 нафар занҳо будем. бисёр ҷои танг буд, бисёр ҷои дилгиркунанда буд. вақте ки маро якум рӯзе ки дароварданд, дар зимистони сард ман дар рӯи битон хоб кардам. вақте ки 5-8 занҳо ҳамаш хестанд ки маро диданд, ман дар рӯи замин хоб ҳастам. якташ бисёр тарсид, гуфт ки хезен, гуфт ира ҷо тиен, гуфт ки ҳозир дароянд бинанд, гуфт и дар замин аст, моро чӣ қадар азоб метиҳанд. гуфт тарсидан, хестанд, маро мисол роҳ доданд, ҷо карданд, мисол тез қанчое карданд, ба ман доданд ки ту хур гарм шав. аввал ва ё худшон роҳ надоданд ки бале, худшон роҳ надоданд маро. баъд тарсидан ки ман дар рӯи замин то саҳара хоб кардам. саҳари рӯз буд ки дар пушти дар эълон карданд кадоме ки тайёрӣ ба рафтани муассисаи ислоҳиро дорам. ман бовар надоштам ки ман меравам, ман фикр кардам озод мешавам. вақте ки номҳову фамилияҳоро хонданд, онҷодам ному фамилияи ман баромад. бароварданд, мошинда савор карданд, мисол мо рафтем ба муассисаи ислоҳии занҳо, рафтем шаҳри Норак. 15 рӯз дар онҷа моро нигоҳбин карданд, таълим доданд, мисол хуб омӯхтем уҷаро. баъд мо ба зона даромадем. таълим чӣ аст? таълим он аст ки ман дар онҷа маълима Ҷураева Муаттара, агар шумо ҳама инсонҳо мешиносанд вайро, вайам ҳамунҷада ҳаст. муаллимаи мо ҳамун буд. мо чӣ ҳуқуқ доштем дар онҷа ки ҳуқуқ доштем, мисол ба вохӯрдани аҳлу оиламон, мисол ҳуқуқ доштем ки мо як моҳда як маротиба бо гуфтугӯи телефонҳо бо наздикону хештаворҳоямон гап занем. мо ҳуқуқ доштем ки мисоли гап дар муддати мисол ҳамун як ҳафтада 2 маротиба одихӣ метиҳанд, дигар рӯз дачка қабул мекунанд. мисол хӯрокворӣ ҳамун ҳуқуқҳои мо ҳамин аст. баъд мо мисол ҳуқуқҳои мо ҳамин буд ки мо бояд кормандони вайёра уҷара бояд бисёр эҳтиром кунем. бисёр мисол гап ҳамхел ҳаст ки мо он қадар 5 метр устда агар мо дидем ки кормандони омадеста бошад, мо ҷо монда меистему, дастамонро пуш мекунему, салом метиҳем. мисол агар сухан дошта бошем, мисол ному фамилиямона мегирем, маҳкумшуда фалони, мисол моддаи статьямона мегем, ҳай ягон проблемамон боша мегӯем ки ҳай ҳамихел мисол на гражданин начальник мо ҳамихел кор ҳаст. зиндагӣ дар маҳбас на чандон бад набуд, хуб буд. мисоли гап мешиштем, суҳбатҳо мегузарондем, ай историёҳои одамҳо нақл мекардем, гӯш мекардем, хулоса мебурдем ки чӣ қадар мо ибрат гирем аз ин ҷо. ёреш ки ноболиғ буд, ноболиғе ки 99 буд, 15 сола 16 сола духтаре ки мисол ой ба шавҳар набаромада муддати 2 сол
ай 3 сол аз озодӣ маҳрум кардаги буданд шона. Ҳами хел ҳодисаҳоерам дидем. Бисёр чизҳоро аз унҷо таълим гирифтам. Мисол дар берун камтар ба тоати ибодат машғул будам, камтар ба китобҳо машғул будам. Ба чӣ сабаби? Фақат кор кардан. Ман унҷо рафтам ба сабаби машғули тоати ибодат шудам, ба сабаби хислату рафторам мисол чӣ буд ки бо бисёртар хуб шудам аз унҷо баромада. Нисбати худам да фаҳмидам дӯстро аз душман фарқ кардан, вақати ки шиштану хестан, чӣ хел бисёр ҳама чизро фаҳмидам. Маро 2 сол аз озодӣ маҳрум карда буданд. Не ки тақдири мо баландӣ кард ки мо дар ин афғалтидему мисол 8 моҳу 21 рӯза ман баромадам.